суҳбати як ҷавони мусалмон бо номзадаш. азизам, лабай. медонӣ чӣ? пайғамбарамон ҳазрати муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуданд ки беҳтарини шумо он нафарҳое ҳаст ки оиладор ҳастанд. ман низ мехоҳам зуд ману ту оиладор шавем. худи фардо мехоҳам ки ба хонаатон хостгорӣ равон кунам. чӣ мегӯӣ? охир баъд чӣ хел мешавад? Ман ҳоло ба пухтани хӯрокҳои бомазза на он қадар хуб ҳастам. Корҳои хона ҳам ба ман тӯлонӣ мекашанд. ҳатто барои фарзандшавӣ ҳам хуб омода нестам. худоро мешиносӣ? бале, рӯзаи моҳи шарифи рамазон медорӣ? албатта. аз ҳама муҳимаш 5 вақт намозатро мехонӣ? алҳамдулиллоҳ, мехонам. ҳамин кофист. мехоҳам ки нисфи динам бошӣ, на ин ки канизам. هو في قلب الرجل الأعظم وبه ثغر الكون تباسم حين